дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон семинари илмӣ дар мавзӯи саҳми пешвои миллат дар рушди иқтисодиёти инноватсионии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар семинари илмӣ устодону донишҷӯён ва меҳмонон аз раёсати таҳлили масъалаҳои макроиқтисодии маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. дар семинари мазкур маърузачиён дар мавзӯъҳои нақши пешвои миллат дар татбиқи ҳадафҳои стратегӣ ва дурнамои рушди иқтисоди миллӣ, иқтисоди рақамӣ ва фаъолияти соҳибкорӣ, баҳодиҳӣ ва имкониятҳо дар шароити тезонидани саноаткунонии ҷумҳурии тоҷикистон, нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар рушди иқтисодиёти инноватсионии ҷумҳурии тоҷикистон, нақши пешвои миллат дар мушкилоти иқтисодӣ ба ҳозирин маърузаҳо пешниҳод гардид. ҳамчунин дар семинари мазкур қайд гардид, ки таърихи кӯҳандиёри тоҷикон саршор аз воқеаҳои бузурги сиёсӣ ва иҷтимоӣ аст, ки дар сарнавишти халқи мо нақши тақдирсоз бозидаанд. ҳамасола дар ҷумҳурии азизамон ҳамоишҳову ҷашнвораҳо дар робита ба эҳёи бузургони гузаштаи халқамон ва поз доштани арзишҳои миллиамон таҷлил карда мешавад, ки нишонаи олии арзгузорӣ ба гузаштаи имрӯза ва ояндаи фарзонафарзандони миллати шарафманди тоҷик дар тӯли асрҳо мебошад. агарчанде ки ҳамаи ин чорабиниҳо барои шинохт ва асолати миллат ҷойгоҳи махсуси худро доранд, рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ин миён ба худ мақоми махсусро касб кардааст. муайян гардидани рӯзи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон асосҳои ба худ хосро доро мебошад, зеро аз ибтидои ҳамин рӯзи тақдирсоз ва муайянкунандаи ояндаи рушди тоҷикистон марҳилаи навини муҳими давлатдорӣ оғоз ёфта, президенти тоза интихоб гардида ба иҷрои вазифа шурӯъ намуданд. бо дар назардошти эҳтиром ва эътирофи хиради азалӣ, фазилати сиёсатмадорию давлатдории навини кишвар ба даст овардан ва таъмин намудани сулҳу ваҳдати сартосарӣ ва болоравии обрӯву эътибори мақоми тоҷикистони соҳибистиқлоли мо дар арсаи ҷаҳонӣ, ки ин паёмадҳо дар маҷмӯъ ба салоҳиятнокию фаъолияти босамари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вобастагӣ дорад. дар қонунгузории кишварамон рӯзи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президент таҷассум ёфтааст. имрӯз мардуми шарифи тоҷикистон хуб эҳсос мекунанд, ки пешвои миллат сарфи назар аз ҳама мушкилоту монеаҳои мавҷуда тамоми захираву имкониятҳоро барои беҳбуд бахшидани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ сафарбар менамоянд. аз ин ҷост, ки хизматҳои бузурги ӯро миллат ҳаргиз фаромӯш нахоҳад кард. бинобар ин моро зарур аст, ки дар партави сиёсати ин абармарди таърих кору фаъолияти пурсамар намоем ва барои расидан ба ҳадафҳои судманди миллӣ аз тамоми имконот истифода намоем.